Шогирди фарқ надорад. Не, Тиловҷон. Ҳайдар шери нари Шуғнов, бародари мо Саиди Шуғнови ҷиянаш. Эй, азиз азиз. Эй, бачи раҳмати Убайдулло Шаловон ҷош ҷаннат шава, шери нар дар номи дев 100 сомони дига дар палинте. Ҳол мен хирсанд омадам. Беҳтарин палавони ноҳияи Рӯдакӣ Абдураҳмон палавон ноҳияи Рӯдакӣ, чемпиони Азия, гирандаи ҷоизаи медали нуқрагӣ Хурсанд бародари мо Мансур бачаш Айгарав, шогирдои Хуршедҷон, шери нари ёвон ояндаи ёвон Худо иқбол теша. Айношо товоқи гирифтигай. Я чори гӯспанд дар номи Хурсанд 500 сомони дига буд, ами 100 сомоншу номи деви дубондем. 400 сомон дополнительный хушбаолод ёвон Рӯдакӣ. Аввал аввал палавоне мебинем, бас солим падартара. Пешки эълон намекунем. Бинавис. Келсака. Мана Илёс палавон Тиламур аками ули катта палавон ой мукидан. Али Ёвон. Айноса палавонои хубанд. Мо буз бузори чо мекунем? Бумоне 600 та буз ҷамъ шидай. Якта серка буз. Хушдоартон қуввата. Эй бародаро, мана аз номи аввале ки меҳмоно хуш омадед, нури дида тоҷисар. Ай Муминобод, ай Ховалинг, ай Куллоб, ай Ғарб, ай Темурмалик, ай Восе, ай Хуҷумастон, ай Қурғонтепа, ай шаҳри Туз, Акималин, ай Бишкек, ай Ҳисор, ай шаҳри Нав, ай Варзоб, ай шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Хуросон, ҳамаи меҳмоно хуш омадед, нури дида тоҷисар. Бародаро, Данғара не, Данғараҷон хуш омадед. Именно бародар, барои мардуми Данғара, барои худу шери нар хабар додигиай туҷа я маестра. Усиса, усиса! Усиса, усиса! Девол беругаш Ҳайдари Шуғновӣ бародари мо чемпиони Тоҷикистон Эмомалиро ба тахтапӯш сулучай назад. Сулучай. Девҷон, аку шу барзугони Келсаҷон лоиқ соперник келди Регардан Озодбек барзугон товақса шербечаи Темурмалик. Бачаҷон, меҳмон хуш омадӣ, нури дида тоҷисар. Сатторҷон товақо бачаҷон гирифт. Озодбек шаҳри Регар. Айношон айноми шербачаҳои деҳаи Қашқарҳа ята барзагов Темурмалик шаҳри Регар. Хуш ба ҳолтон. Аллоҳ акбар. Дишоҷону дуруст куну дасти ким об падар оташ чӣ ном дорад? На дар номусат алов исломе садки ҳама бача шавита. Барои номуси илҳом ки оянда номус куну бачаш я дар номусат алов ята маэстра. Дев дар кор, пул дар кор нестай. Хушбаҳолтон. Гове ки мондем, ай номи Файзило Човандоз шери нар монда буд. Як тахаллус дора байни нохунакда Файзило Човандоз бо тахаллуси Метка. Дурон карди? Элчаҷон, ҳамин чемпиони ҷаҳон 6 мошин гирифтига, ихол дурон кард, яч-ячи дастонди, бире. Меҳмон ай твилдаронда яч-ячи битешона. Жилет мекунӣ, бире. Дастшони сафед кун. Дам шуд. Вай намеша одамгириш ки май Фирӯз. Бародаро. Алдинҷон, ая даст биги охо гӯштик бибин. Ай номи ҳамсифои Дилшод 100 сомони дигар рӯй кунед. Дар номи Дилшод. Алдику. Палвони Шурдарику. Додов. Башо, рост мега. Дуранг. Бачаҷон тати озод Дуранг. Айношон чӣ буд? Ман ҳамин рӯз рӯзи 26 марти 2022 сол дар деҳаи овозадори Қашқараҳа беҳтарин палвонҳо ҷамъ шудиянд гӯштини миллӣ гӯштингириай. Бародарон, бисёр ҳамон мухлисои дев мегӯянд ки таърихи деву бугӣ. Ай ноҳияи Рӯдакияй сулолаи Неъматофо раҳмати Отишам гӯштингир буд. Амакиш раҳмати Исо, раҳмати Раҷаб, се додаршам Нурулло, Сунат, Бобо гӯштин мегирад. Ҳамин истори дев буге мега. Тоҷикай, ай ноҳияи Рӯдакияй, ярагӯш Қашқараҳай, ҷияни Улҷубояй, ҷияни Остонай. Дев ҳами тия дарахти савзу хор рафтай, аҷена дар роҳ кардаиша кам-кам зубониш мегира. Лекс пен аҷена дарахти сав финг. Аҷинаҳо ошиномай меги мар аҷена дар роҳ кардига шери нари Тоҷикистон зиёдило ном шай. Як қолина моншак ти бачаҳошда патояд. Ҳе бача мача қолин замини қоқ.